ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, айни ҳол барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Манижаи Сайдамир. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти шаҳри Душанбе ҷиҳати бемушкилӣ гузаронидани фасли зимистон дар пойтахт аз тарафи раёсати истифодабарии роҳҳо корҳои назаррас анҷом дода шудааст. баробари боридани барф роҳҳои мошингарди пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз ҷониби кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо бо истифода аз техникаи муосири соҳавӣ ва истифодаи маводи зарурӣ аз барф тоза гардида, ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва рафтуомади сокинон таъмин карда шуд. гузориш дар ин хусус. ҳангоми боридани барф кормандони нигоҳдории роҳҳои мошингарди пойтахт барои саривақт танзими ҳаракати нақлиёти автомобилӣ ва бемушкилӣ рафтуомади сокинон роҳҳои мошингардро аз барф тоза намуданд. ҳолати хуби роҳҳои мошингард имкон фароҳам меорад ки ҳаракати мунтазами нақлиёти автомобилӣ таъмин карда шавад. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки дар давраи сардиҳои зимистон бо сабаби саривақт тоза гардидани роҳҳои мошингард сокинони пойтахт ҳангоми равоо аз як ҷо ба ҷои дигар душворӣ намекашанд. таъмини сафари бехатари сокинон ба шаҳру ноҳияҳои дурдасту ҳам ҳаракат бидуни монеаи нақлиётӣ дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо дар давраи боришоту сардии ҳаво аз муассисаҳои роҳдорӣ ва дигар идораҳои дахлдор омодагии ҷиддӣ ва фаъолияти пурсамарро тақозо мекунад. барои тоза намудани роҳҳои мошингард аз барф ва таъмини ҳаракати бемамонияти воситаҳои нақлиёт кормандони сохторҳои дахлдори шаҳри Ваҳдат ва ноҳияи Файзобод тадбирҳои саривақтиро амалӣ намуданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. шабона рӯзи гузашта дар ноҳияи Файзобод боришоти барф ба қайд гирифта шуд. боришоти барф дар моҳи январ ва фасли зимистонро олимону мутахассисон ба соҳаи кишоварзӣ судманд арзёбӣ намуда, омили муҳим барои боздеҳи замин ва ҳосили фаровони зироатҳо ва меваю сабзавот арзёбӣ менамоянд. масъулияти баланди кормандону мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои нақлиётӣ дар ноҳияи Файзобод мебошад ки пеш аз боришоти барф барои осон гардидани фаъолияти бардӯштдошта ба роҳҳои нақлиётӣ дар мувозинати муассиса буда маводи зидди лағзиш пошиданд ки саривақт роҳҳо аз барф тоза гардида ҳаракати бемамонияти ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар ин масир таъмин карда шаванд. бо роҳандозии тадбирҳои судманду саривақтӣ дар ноҳияи Файзобод ва масъулиятшиносии мутахассисони идораи мазкур роҳи нақлиётии Файзобод Рашт ва Файзобод Ваҳдат тавассути техникаҳо пурра аз барф тоза карда шуд. дар тозанамоии ду шоҳрои асосӣ дар маҷмӯъ 8 техникаи соҳавии фаъолияти шабонарӯзӣ намуда ҳамаи монеаҳоро аз роҳи нақлиётӣ бартараф намуданд. иброз гардид ки дар мувозинати муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Файзобод маҷмуан 186 километр аз ҷумла 48 километри он роҳҳои нақлиётии аҳамияти байналмилалӣ дошта мебошад. фаъолияти шабонарӯзӣ ва назорати пайвастаи роҳбарият ва мутахассисони соҳаи роҳдорӣ имконият медиҳад ки дар ин масири роҳи нақлиётӣ ба таври ҳамешагӣ воситаҳои гуногуни нақлиёт ҳаракат намоянд. барои тозагардонии роҳҳои нақлиётӣ ва бемушкилӣ гузаронидани давраи сардиҳо дар анбори муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгар дар ноҳияи Файзобод ба қадри зарурӣ маводи зиддилағзишӣ захира гардида техникаҳои соҳавии муассиса барои бемушкилӣ гузаронидани давраи зимистони пешомада дар хати омодабош қарор доранд. масъулияти баланд ва фаъолияти шабонарӯзии кормандону мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгар дар ноҳияи Файзобод мебошад ки барфи шабонарӯзи охир борида барои ҳаракати муназзами воситаҳои гуногуни нақлиёт дар шоҳроҳи нақлиёти Файзобод Рашт ва роҳи нақлиёти Файзобод Ваҳдат мушкилӣ наоварда, айни замон дар шоҳроҳи нақлиётӣ дар мувозинати муассиса қарор дошта ҳаракати муназзами воситаҳои гуногуни нақлиёт пурра таъмин гардиданд.
محمدعلی عبدالکریم و ایوبی محموراد، فیض‌آباد اخبار. در دایره تدبیرهای سازندگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه دنغره بنیاد و تعمیرهای دهها انشاءاتی ساحه‌های معارف و تندرستی، فرهنگی و ورزشی، صنعتی، تعمیر و منفرش‌نمایی راه‌های ماشینگرد، کشیدن خط آب نوشاکی و دیگر کارهای آبادانی جریان دارد. صلاح‌الدین نعمت گزارش می‌دهد. ба хотири ҳифзи солимии аҳолӣ ва расонидани хизмати тиббӣ ба ниёзмандон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон садҳо адад бунгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ сохта ба истифода дода мешавад. бо ташаббуси вазорати тандурустӣ ва шарикони рушд дар деҳаи сафедоби ҷамъияти деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара як бунгоҳи саломатӣ сохта шуда мавриди баҳрабардории аҳолӣ қарор дода шуд. бинои бунгоҳ аз 4 ҳуҷраи корӣ иборат буда бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз мебошад. акнун дар он 5 нафар мутахассисону кормандони соҳаи тиб ба зиёда аз 4000 нафар аҳолии деҳаи мазкур хизмати тиббӣ мерасонанд. ما لحاظ امکانیت‌های خوب هست که ما بیشتر همه یاری اولی نه همه وقت در همه جای خودمون بگذرونیم، چه زن‌های حامله، چه ام گذرانی، چه فشار بلندی، همه یاری اولی ما میتونه که دیگر بیماری‌ها را بر مرکز ناحیه برای جراحی و برای چی روان کنیم. دیگر یاری اولی ما میتونیم که در همه جای خودمون به یگان مشکلی گذرانیم. тавре иттилоъ дода шуд сохтмони бинои мазкур аз моҳи сентябри соли 2024 оғоз ёфта то имрӯз корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. мо зери сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон якчанд иншоотҳои хурду бузургро сохта ба истифода додем ва нақша дорем ки то сазовор ҷашн гирифтани 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боз якчанд иншоотҳои хурду бузургро дар тамоми шаҳру ноҳияҳои дурдаст ва тобеи марказ сохта ба истифода бидиҳем. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар меҳмонону маблағгузорон аз шароити фароҳамовардашудаи ин муассисаи тиббӣ дидан карда ба табибон дар самти хизматрасонии хуби тиббӣ муваффақият таманнун намуданд ва сохта ба истифодадиҳии бунгоҳро барои аҳолии деҳаи сафедоб муҳим арзёбӣ намуданд. ما سالهای پیش از نبودن تجهیزات‌های طبی، از نبودن متخصصان، از نبودن روح تشویش زیاد داشتیم. هزار بار رحمت و دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی و این رودمردان که ما دستگیری کرده صاحب چنین بنگاه‌های و مرکزهای نوی زمانوی گشتیم. дар ин рӯз ҳамчунин сокинони деҳаи осмондараи ҷамъияти деҳоти лолазори ноҳияи Данғара соҳиби пули мошингузар шуданд. чанде аз сокинони ин деҳа ки барои сафари ҳаҷ маблағҳои худро пасандоз намуда буданд ин пулро бо сарфи 265 000 сомонӣ сохта ба истифода доданд. мавриди зикр аст ки деҳаи осмондараи ҷамъияти деҳоти лолазори ноҳияи Данғара яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳия маҳсуб меёбад ки аз маркази ноҳия 40 километр дур мебошад. сокинони ин деҳа аз набудани роҳ дар фаслҳои зимистону баҳор танқисӣ доштанд. пуле ки дар болои дарёи Тоҳирсу сохта шуд деҳаи осмондараро бо деҳаи бульёни поёни ҷамъияти деҳоти Исматшарифи ноҳия яъне шоҳроҳи Душанбекулоб ҳамагӣ бо 10 километр мепайвандад ва то маркази ноҳия 26 километр. солҳои пеш раҳо безе буд, ина кӯпрук набуд, хингаре буд. солҳои пеш ина худо шукр инамин дастгирӣ кардан халқ мо ҳамин кӯпрука сохтем. мо ҳамин роҳро дар роҳи шоҳроҳ пайваст шудем. ин хело беҳбудӣ барои халқи мон аст. ваъда метиҳем ки то билёни поён 10 километр пурра сангрез карда ба месупорем. масъулини ноҳия ин ташаббуси сокинони хайрхоҳи деҳаро ки собитгари пайравӣ ба сиёсат ва ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад муҳиму қобили таваҷҷӯҳ ҳисобида онҳоро бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара қадршиносӣ намуданд. сокинони деҳа бо шукргузорӣ ва ризояти комил аз тинҷиву осоиштагӣ дар ин рӯз зери суруду таронаҳои дилнишини аҳли фарҳанг хушҳолӣ намуданд. дар доираи амалисозии тадбирҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина фароҳам овардани шароитҳои мусоиди кору зиндагӣ дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Данғара корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. сокинони деҳаи дилнишини ҷамъияти деҳоти пушинги ноҳияи Данғара аз набудани пул дар селроҳаи даромадгоҳии деҳа дар фаслҳои зимистону баҳор танқисӣ доштанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ин мушкилот роҳи ҳал ёфт.
در وقتی بارش شد کودکای ما عموما در این مکتب رفتن نمیتونستن، سیل بارش میشید. دست از جمعونه در اینجا پول ساخته هستیم، بلندی پول 3 متر، درازیش 4، در وزن 40 تن. ёдовар шудан ба маврид аст ки амалигардии нақшаву барномаҳои гуногун дар самти рушди маҳал ба манфиат буда, дар ин замина инфраструктури зарурӣ ва шароити арзандаи кору рӯзгор барои сокинон дар дурдасттарин деҳу рӯстуҳои мамлакат ба тадриҷ муҳайё гардида истодааст. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бустон корҳои сохтмонӣ дар иншооти таъиноти гуногун вусъат ёфта, бо маблағгузории ҳукумати мамлакат ва саҳмгузории соҳибкорон нақшаҳои созандагӣ мавриди амал қарор доранд. ба ин муносибат аз соли 2022 то ин ҷониб дар шаҳр 127 иншооти таъиноти гуногун баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. ҳоло дар шаҳр бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонию савдо ва дигар иншооти ҳаётан муҳим идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бустони вилояти Соғ тадбирҳои созандагӣ марҳила ба марҳила амалӣ гардида дар асоси нақшаҳои таҳрезишуда асосан иншооте сохта мешавад, ки барои беҳдошти вазъи зиндагии мардум зарурати бештар дорад. дар ҳамин замина дигаргунсозии кӯчаю хиёбонҳо низ ба нақша гирифта шудааст. тадбирандешиҳои саривақтӣ ба он боис гашт, ки дар давоми бештар аз 3 сол баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ 127 иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. дар раванди иҷрои корҳои созандагию бунёдкорӣ дар баробари мақомоти маҳал саҳми соҳибкорон низ назаррас аст. аз ҷумла бо саҳмгузории соҳибкорон маҷмӯаҳои муосири савдою хизматрасонӣ, биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ва дигар иншоот сохта мешавад. ҳоло дар шаҳр корҳои сохтмонӣ дар бештар аз 20 иншоот идома дорад, ки шумораи зиёди онро биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ташкил медиҳад. бахшида ба таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақомоти иҷрои ҳокимии давлатии шаҳри Бустон 223 банд нақшачорбиниҳо оид ба корҳои созандагӣ, бунёдкорӣ ва таъмири таҷдид ба нақша гирифта шудааст. то имрӯз 127 банди нақшачорбиниҳои бунёдкории созандагӣ ба анҷом расонида шуданд. асосан дар шаҳр сохтмони корхонаҳои истеҳсолӣ ба нақша гирифта шудааст, биноҳои истиқоматӣ, таъмиру таҷдиди иншоотҳои соҳаи иҷтимоӣ, фарҳанг, тандурустӣ, маориф, майдончаҳои варзишӣ ва дигар иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. айни замон дар шаҳр сохтмони 12 адад биноҳои баландошона идома дорад. даромади шаҳр кӯчаи Камоли Хуҷандӣ, дар он асосан биноҳои истиқоматии баландошона, мактаб барои 5000 нафар, боғчаи кӯдакона ба инобат гирифта шудааст. айни ҳол корҳои лоиҳакушӣ идома дорад. дар раванди корҳои ободонию созандагӣ меҳмонхонаи Хуҷанд ҳам навсозӣ карда мешавад. меҳмонхонаи Хуҷанд аз 14 ошёна иборат буда, бо анҷоми корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти муҳташам дар як вақт барои қабули қариб 300 нафар меҳмон шароити мусоид фароҳам меояд. طبق لایحه حجره‌های قبول مهمانان و انشاءات یاریرسانی مهمانخانه پرره نفسازی گردیده، آشخانه، طربخانه با 200 جای نشست، مجلسگاه، حوض شناوری بالا پوشیده، آمفی‌تئاتر و حمام بنیاد می‌گردد. مهمانخانه خوجند با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت نفسازی گردیده تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی به استفاده داده می‌شود. در شهر جهت سبز و خرمگردانی و تازه آزاده نگاه داشتن کوچه و خیابان‌ها نیز تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شوند که این مسئولیت مهم و زحمت طلب را کارمندان ریاست خواجگی منزلی و کمونالی به عهده دارند. در شهر بوستان شروع از درآمدگاه در دو شفت راه‌های ماشینگرد و موضع‌های علاهیده نهال درختان همیشه سبز شنانیده شده، راه‌های پیاده‌گرد با سفولک‌های مخصوص زینت یافته است. همزمان در شهر برای سیر و گشت و استراحت ساکنان و مهمانان گلگشت‌های زیبا بنیاد کرده شده است که این تدبیر مهم هم در دایره کارهای سازندگی و آبادانی به مناسبت 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان عملی گردید.
имрӯзҳо кормандони раёсати хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Бӯстон дар кӯчаи ба номи Нурулло Ҳувайдуллоев ба шинонидани ниҳоли дарахтони ҳамешасабз машғуланд. ҳамзамон дар ин мавзеъ роҳҳои пиёдагард бо сафулакҳои махсус зиннат ёфта дар қитъаҳои алоҳида бештар аз 50 000 қаламчаи гули садбарг шинонида мешавад. дар назар аст ки 5000 адад ниҳолҳои ҳамешасабз дар шаҳр шинонем. ҳоло бошад то имрӯз дар шаҳри Бӯстон дар маҳаллаи Ҷавонӣ назди биноҳои 14, дар маҳаллаи Рӯдакӣ байни биноҳои 18 ва дар кӯчаи Нурулло Ҳувайдуллоев ки ҳозир мо қарор дорем, кӯча аз навсозӣ шуда истодааст. 500 адад ниҳолҳои ҳамешасабз шинонида шуд ва ин давом дорад. дар нақша ҳаст ки 50 000 адад гули садбарг дар кӯчаи Нурулло Ҳувайдуллоев шинонида мешавад. мавриди зикр аст ки азму иродаи сокинони шаҳри Бӯстон дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат қавӣ буда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи иншооти ба нақша гирифташударо бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода медиҳанд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор. бо шарофати истиқлоли давлатӣ хонандагони тоҷик имкони онро пайдо намуданд ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ширкат варзида, дар ин замина рағбати онҳо ба омӯзиши фанҳои дақиқ бештар гардад. ҳамин аст ки хонандагони кишвар дар олимпиадаҳои байналмилалии сатҳи олӣ, баланд, миёна, лоиҳавӣ ва фосилавӣ иштирок карда, Тоҷикистонро чун кишвари истеъдодҳо муаррифӣ менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. имрӯз бо иштироки ҳайати роҳбарӣ ва кормандони маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, хонандагон ва падару модарон, ғолибону иштирокдорони 21-умин Олимпиадаи байналмилалии Жаутиков аз рӯи фанҳои математика, физика ва технологияи иттилоотӣ баргузор гардид, дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе истиқбол намуданд. Олимпиадаи мазкур рӯзҳои 13-17 январи соли ҷорӣ миёни 15 кишвар дар шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон бо иштироки беш аз 700 нафар хонанда баргузор гардид. дар ин олимпиада кишвари моро 4 даста бо фарогирии 28 нафар хонанда намояндагӣ карда, аз ин шумора хонандагони тоҷик 2 медали нуқра ва 5 медали бринҷӣ ба даст оварданд. Я, Мехлбон Юсупов, участвовал на Международной Жаутыковской Олимпиаде по математике, физике и информатике. Она проводилась. Я участвовал по математике. Также эти люди участвовали по математике и информатике. Мы заняли 3 места, получили бронзовые медали. Хотел бы выразить благодарность президенту Республики Таджикистан Эмомали Рахмону за поддержку направления Олимпиад, особенно в точных науках. И за все ему спасибо. Хушбахти аз он аст ки дар ин олимпиадаи бонуфуз 7 хонандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дастболо гаштаанд. 7 хонандае ки дар олимпиадаи байналмилалии ижо 2015 сазовори ҷой гашт аз мактабҳои муассисаи давлатии литсеи президентӣ барои хонандагони болои қад, муассисаи хусусии Ҳотам ва Пайве дар шаҳри Душанбе ва муассисаи хусусии Ҳотам ва Пайве дар шаҳри Ҳисор мебошанд. олимпиадаи байналмилалии Жаутиков аз рӯи фанҳои математика, физика ва технологияи иттилоотӣ маротибаи 21 аст баргузор мегардад ки дар он маҷмӯи саволҳо аз ҷониби ҳакамони сатҳи ҷаҳонӣ тартиб дода шуда малакаҳои назариявӣ ва амалии хонандагон санҷида мешавад. иштирокдорон бо сертификат ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ғолибон бошад бо медалҳои дараҷавӣ ва медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ қадрдонӣ карда мешавад. боиси сарфарозист ки номоварони кишвар дар оғози соли 2025 натиҷаҳои назаррасро дар сатҳи байналмилалӣ нишон дода, парчами Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ барафрохта дар рушди илму фани кишвар саҳми худро мегузоранд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломату сарбаланд бошед.